Салом алейкум, мардуми Тоҷикистон, мардуми ғариб. Ина мошини моро ҳакӣ мекунад тарафи Тоҷикистон, тарафи Душанбе. Иншоалло худо хоҳад 3 сутка пас Тоҷикистона мешавад. Ина бор кардагиам карочи. Иншоалло раҳ дар сафар кардагем, мебуроем озӣ одамои беҳтарин. мошини Ӯзбекистонай, Бухоро, Самарқанд бурда ба ҷо маконтон мерасонад соҳ саломат. нархи билет 10,000 мети. Иншоалло хеле мошинои беҳтарин хати мерай. бо ҳастай BMW ҳастай, Мерседес ҳастай. Карочи бо шартрайв кардагем. ина мошинои мо тайёр ҳама вақт 24 соат на связяй. ина бародаро биёед